азиз, як бародар дар Москва балони мошин мефурӯшад, мошини майда. Марҳамат, номерош, адресаш дар болои экран. Занг занед, харидорӣ кунед, бародарони азиз. Салом алейкум, бародаро. Имрӯз дар савдо як Зефира, ки состояниеш отличная, гуфти гапо, дар шаҳри Екатеринбурга евро 4 газ задагӣ тайёр барои такси кор кардан. Состояние дарунаш, берунаш, скамейкааш ҳамаш 100% набоша, 99% ай. Видеоша мемонам то охира тамошо кунем, бародаро. Дар шаҳри Екатеринбурга. Салом алейкум, бародаро. Ина мошин Зафира. Бародаро, ин мошин дар шаҳри Екатеринбург қарор дорад. Марҳамат, кадоми харидор ай. Ягом айб надора. Ҳама ҷош 100% ай. Ҳамаш 100% ай, Зафира. Оли бо ина бериша сиёнка кунем. Насиб боша бо дуруша сиёнка мекунем. Дурушам бинем, бародаро. Ин мошин дар шаҳри Екатеринбург қарор дорад. Оли номеро дар рӯи экран мешавад. Номероро бигирен, занг бизанен. Маслиҳат кунен хати соҳибуш. Ина бародаро. Ҳамин бародар хоҳиш кард ки дар канал монед. Ҳамин дар канал монда мешавад. Бидурен тамошо кунен. Ина марҳамат. Бо диққат тамошо кунен мошина. Зафира, состояниш хуб ай. Ина бародаро. Аҷоиб мошина. Ҳамин мошина мегириву барои граниса рафтан аҷоиб айда. Хати ҳай мекунӣ. Ина бародаро мошин, ина салонуш аҷоибот ай. Ягом камбудӣ надора. Ина сиреникош. Ина бо бародаро занг мезанед дар ҳамин номеро. Иншоалло бо ҳамаша мефаҳмонатон ҳамин соҳиби мошин. Ина бародаро сидельникои қафош. Варка аҷоиб айда. Ина як дигам дар инҷа сидельник дора. Если ты подписан на мой канал и не хочешь пропустить новые видео, то нажми вот этот колокольчик, классный каналчик, звонкий колокольчик. Если ты подписан на мой канал и не хочешь пропустить новые видео, то нажми вот этот